зиёда аз 10 паноҳҷӯи тоҷик дар олмон мегӯянд ба онҳо хатари ихроҷ аз ин кишвар таҳдид мекунад. гуфта мешавад 5 нафари онҳо узви ҳизби дар тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломиянд. Чанд нафари дигар ба радиоозодӣ гуфтанд дар кори созмонҳои мухолиф ширкат дошта, бархе ҳам худро қурбониёни бегуноҳи мақомоти интизомии тоҷикистон меноманд. онҳо мегӯянд ихроҷашон ба тоҷикистон ба ҷон ва озодиашон таҳдид мекунад. мақомоти олмон ва бархе аз ҳуқуқшиносон ба радиоозодӣ гуфтанд, таҳқиқ ва ихроҷи паноҳандаҳои дурӯғин як равиши муқаррарист ва ҳамеша ҷой дошт. як муҳоҷири тоҷик дар олмон ки худро Саодатшо Сафаров муаррифӣ кард, шиква намуд ки пулис ба хонаи бародараш зада даромад ва ӯро бо ҳамсараш боздошт карду бурд. бародараш ба онҳо гуфтааст ки аз олмон паноҳандагии сиёсӣ пурсидааст ва наметавонад ба тоҷикистон баргардад, вале ба ҳарфаш гӯш надоданд ва 11 август ӯро ҳамроҳи занаш ба воситаи Истанбул ба Душанбе фиристоданд. ӯ гуфт аз бародараш шунидааст ки пулис ба ихроҷи ин хонавода аз олмон супориш гирифтааст ва дар дасти онҳо феҳристе иборат аз номи 37 шаҳрванди тоҷикистон будааст ки гӯё бояд ихроҷ шаванд. Азим Яқинов, яке аз дигар паноҳандагони тоҷик дар олмон мегӯяд, чунин рӯйхатро надидааст, аммо ба наздикӣ додгоҳи шаҳри Минден ҳукми ихроҷи ӯро баровард ва идораи муҳоҷирати шаҳри Окстерро вазифадор кард ки ба ӯ дастури бозгашт ба ватанро бидиҳад. ба гуфтаи ӯ додгоҳи олмон ягон далели паноҳанда будани ӯро напазируфт. рӯзи душанбе ҳафтаи оянда ба ман санади бозгашт ба ватанро медиҳанд ва баъди он маро истирдод мекунанд. ман даҳҳо санад дар бораи таҳдидҳои мақомоти амниятиву интизомии тоҷикистон ба онҳо пешниҳод кардам. гуфтам ки дар нисбати ман барои изҳори назар дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо моддаи 189 барангехтани кинаву адовати миллӣ, нажодӣ, маҳалгароӣ ва ё динӣ ва 307 қисми 2 тунгароӣ беасос парванда боз карданд, вале додгоҳ аҳамият надод, гуфт Яқинов. Маҳмуҷон Файзраҳмонов, узви раёсати олии ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ ки дар хориҷ ба сар мебарад, ба радиоозодӣ гуфт дар олмон ба 5 узви ин ҳизб ки тақозои паноҳандагӣ доранд хатари истирдод таҳдид мекунад. мақомоти олмон дар ҳуҷҷати онҳо мушкил пайдо кардааст ва изҳори нигаронӣ мекунад ки истирдоди онҳо такрори қазияи Ҳизбуллоҳ Шӯвализода хоҳад буд ки вақте аз Австрия ба Тоҷикистон ихроҷ шуд, дар он ҷо ба 20 соли зиндон маҳкум шуд. ӯ гуфт барои ҷилавгирӣ аз истирдод ба Тоҷикистон ба парлумони олмон муроҷиат мекунанд ва вазъи мавҷударо тавзеҳ хоҳанд дод. чанде аз паноҳҷӯёни тоҷик дар олмон мегӯянд ки пас аз сафари Юсуф Раҳмон достони кулли Тоҷикистон ба ин кишвар, дар ин ҷо як маъракаи ихроҷи онҳо оғоз ёфтааст. тарҷумони додгоҳ ва фаъолони ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ ин гуфтаҳоро рад карданд. Юсуф Раҳмон охири моҳи июл дар олмон буд ва ҳамкориҳои дуҷонибаро дар мубориза бо терроризму истирдоди гумонбарон ба ҷиноят баррасӣ кардааст. бархе аз паноҳҷӯёни дигари тоҷик мегӯянд бархурди мақомоти олмонӣ ба онҳо замоне дигар шуд ки 5 шаҳрванди Тоҷикистон бо айбномаи кӯмак ба терроризм боздошт гардиданд. мақомоти олмон 15 апрел эълон карданд ки ин шаҳрвандон бо гумони таҳризӣ ва қасди ҳамлаи террористӣ дар сарзамини Рейни Шимолӣ, Вестфалия боздошт шуданд. ҳоло парвандаи онҳоро додгоҳ мебинад.